8 нафар сокинон, ки дар мавзеи хавфнок обозӣ мекарданд, огоҳонида шуданд, ки дар ин минтақа обозӣ кардан мумкин нест, зеро оқибати обозӣ дар ин ҷо марг буда метавонад. Ин кор дар рейди 30 дақиқаинаи соҳили дарёи Сир, ки субҳи имрӯз санаи 4 июн аз ҷониби назоратчиёни шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид, амалӣ карда шуд. ҳоло ки ҳарорати ҳаво гарм аст, бештар сокинон барои бартараф кардани гармӣ ба соҳили дарё ва обанборҳо мераванд. гурӯҳи кӯдакон низ дар ин ҷо қарор доранд, ки онҳо бе ягон шахсони калонсол ба ин ҷо омаданд ва ба обозӣ машғул ҳастанд. то ҳатто ин гурӯҳ дар назди мавзеъҳои хавфнок, ки дар ин ҷо навиштаҷот мавҷуд аст, обозӣ мекунанд, ки ин боиси ғарқ шудани онҳо мегардад. аз раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар шаҳри Хуҷанд хабар медиҳанд, ки давоми як ҳафтаи охир 5 ҳолати ғарқшавӣ ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин 2 нафар ҳангоми обозӣ дар мавзеъҳои хавфнок ғарқ шуда ба ҳалокат расиданд. студии бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиъи гражданӣ дар шаҳри Хуҷанд хабар медиҳанд, ки охири моҳи май 2 нафар сокинон аз ноҳияи Айнӣ ва Панҷакент, ки онҳо 20 ва 22 сола буданд, ғарқ шуда ба ҳалокат расиданд. ҳодисаи ғарқшавӣ ҳамарӯза ба қайд гирифта мешавад, ки наҷотдиҳандагони истод сари вақт онҳоро аз ғарқшавӣ наҷот дода ёрии аввалини тиббӣ мерасонанд. 3 нафарро, ки ҳама аз ноҳияи Ҷаббор Расулов мебошанд, наҷот доданд. синну соли ин гурӯҳи ғарқшудагон 14, 20 ва 26 сола мебошад. дар бахши раёсат дар шаҳри Хуҷанд навбатдори шабонарӯзӣ ташкил карда шуда, ҳар рӯз дар ҳудуди дарёи Сир навбатдори патрулӣ гашта истоданд, назорат карда истоданд ва корҳои фаҳмондӣ гузаронда, оиди дар минтақаҳои хавфноке, ки кӯдакон ва калонсолон дар онҷо обозӣ мекунанд, корҳои фаҳмондӣ гузаронда истоданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаро бемасъулиятии волидон нисбат ба фарзанд ба ташвиш овардааст, зеро бо баробари гарм шудани ҳарорати ҳаво дар соҳили дарёи Сир ноболиғон низ омада обозӣ мекунанд. байни онҳо шахсони калонсол нестанд, ки онҳоро раҳнамоӣ кунанд. бар замми ин бархе аз онҳо ҳатто қоидаи шиновариро намедонанд. дар ҳудуди дарёи Сир 10 адад минтақаҳои хавфнок ҷойгир мебошад, ки дар ин минтақаҳо лавҳои огоҳкунанда, яъне обозӣ кардан дар ин ҷо ман аст, насб карда шудааст. аз шаҳрвандон ва меҳмонони шаҳр, хусусан волидайни кӯдакони ноболиғ, эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки фарзандони худро танҳо ба соҳили дарё нафиристонанд ва беназорат нагузоранд, чунки мо дар мавсим 3 нафарро дар ҷойҳои хавфнок обозӣ мекарданд наҷот додем, ки байни онҳо кӯдакони ноболиғ низ буданд. сокинон ва меҳмонони шаҳри Хуҷандро зарур аст, ки ҳангоми обозӣ дар соҳили дарёи Сир танҳо аз оботобгоҳҳо истифода намоянд, зеро дар ҳудуди дарёи Сир, ки аз шаҳри Хуҷанд мегузарад, 10 адад минтақаҳои хавфнок мавҷуд мебошад, ки шиноварӣ дар ин ҷо қатъиян манъ мебошад, зеро эҳтимолияти ғарқшавӣ дар натиҷаи гирддор мавҷуд аст. зурши Мафнучпур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.